дар иёлоти индианаи амрико аз тарафи исломситезони маҳаллӣ тахтаи рекламавӣ ҷорӣ намуда шудааст ки аз таҳқиркунии паомбар муҳаммад сл ал л васаам ва таҳрифи ҳақиқати тарҷумаи ҳоли ӯ иборат аст дар роҳи нақлиётгарди индианаполис дар билборди сиёҳ суханони таҳқиромези инсони олиҷаноб нисбати муҳаммад сл л а васаам навишта шудааст муаллифони рекламаи зидди иҷтимоӣ бо намуди эътиноӣ дар хусуси шумораи занони муҳаммад сл л ал васалам ханда карда тарҷумаи ҳоли ӯро таҳриф намуданд бояд қайд намуд ки тибқи ислом амали зерин ҷинояти бузург буда мусулмонон номӯс ва шаъни паёмбар муҳаммад слл а васаамро бояд ҳимоят кунанд дар робита ба ин бояд таърихро ёдоварӣ кард ки соли 1890 аз тарафи нависандаи фаронсавӣ марк де париж спектакл барои саҳнаи театри комеди франсез таҳия намуд ки дар он таҳқиркунии паонбар муҳаммад сл л л васаам ҷой дошт он гоҳ халифаи мусулмонон абдулҳамид ба ҳокими фаронса мактуб ирсол намуд ки дар он манъи намоиши спектакл оиди таҳқиркунии ислом талаб карда шудааст фаронса ба амри халифа итоат карда қарор қабул карда ба султон мактуб навиштааст ки дар он гуфта шудааст қароре ки мо ба ҷавоби ҷаноби султон қабул намудем моро дилпур мекунад ки муносибатҳоямонро боз ҳам устувор мегардонад вақте ки муаллифи спектакл намоишро дар бритониё таълиф кардан мехост халифа абдулҳамид аз ин огоҳ гашта боз мактуб навист ва намоиш додани спектаклро манъ намуд бритониё намоиши спектаклро манъ кард ва аз ин ҳодисаи нохуш узр хост бояд қайд намуд ки ин ҳолат дар замоне рӯй дод ки бритониё монанди амрико давлати якуми ҷаҳон абарқудрат ба ҳисоб мерафт инчунин фаронса низ яке аз давлатҳои абарқудрат ба ҳисоб рафта бо мустамликаҳои худ ҳавобаландиро даъво мекард бо вуҷуди ин хилофати усмонӣ таҳқири паонбар муҳаммад сл л ал васаламро роҳ надод ва давлатҳои ғарб устувор ва ба дини худ содиқ будани мусулмонон огоҳ буданд инчунин ғарб медонист ки барои ҳимояи қиматҳои исломӣ мусулмонон то охир истодагарӣ мекунанд